бобои Нодирхони 83 сола дар деҳаи зиғари ноҳияи Дарвоз гоҳе кӯчаҳои Ҳавана, пойтахти Кубаро ёд мекунад ва ҳам рӯзҳоеро ки ҷаҳон дар рӯ ба рӯи нобудии атомӣ қарор дошт. бобои Нодирхон соли 1939 дар деҳаи зиғари ноҳияи Дарвоз таваллуд шудааст. дар 9 солагӣ ба умеди таҳсил ба дашти Ҷум, ҳоло ноҳияи Шамсуддини Шоҳӣ номад. сипас ӯро ба мактаб интернати ҷумҳуриявӣ дар Душанбе, аз он ҷо ба Шаҳри Нав, аз Шаҳри Нав ба мактаб интернати ноҳияи Темурмалик Советӣ собиқ оварданд. мактабро дар ноҳияи Темурмалик хатм карда, барои шомил шудан ба донишгоҳ ба Қазоқистон рафт. Хулоса ки ҳамон саволи догиҳаиша пара ҷавоб дода натунистам. мо се кардем, Одинаев Ҷонибек, Юсуф Фурмон. бачаҳои хуб будан, ононе бачаҳои зур будан. баъд вақте ки ҳамон ман ҷавоб додам, пеши муаллим рафтам. гуфтам баҳои мана бигӯ. гуфт фақат дар ҳамин заведияи ҳамин мактаб ҳамаи баҳо мебироянд. фақат омадем ки дар ҳақиқат ман Одинаев Ҷонибек натонистем ҳал кунем. соли 1961 аз Кемерова ба хидмати ҳарбӣ рафт. повесткам додан, дига рост бурдам Печенго, гуфтани границаи Финляндия. баъд онҷа богарнудан оварам дар Мурманск. ҳамин Сурия зинда хайр радис хондем. пас аз 6 моҳи омӯзиши забони испанӣ ва машқ дар тамрингоҳҳо барояш шаҳрвандии Кубаро дода, барои идомаи хидмат ба Ҳавана фиристоданд. вай дар он ҷо корманди корхонаи қанд шуд. аммо ҳадафаш кӯмак ба ҳукумати Фидел Кастро буд. ӯ мегӯяд ки хидматаш ба авҷи ҷанги сард рост омад ва шоҳиди он будааст ки чӣ гуна шӯравии собиқ мушакҳои миёнапарвозро дар хоки Куба ҷобаҷо кард. акид атомӣ сурат нагирифтани ҷанги атомиро ин ҳама намефаҳмам. барои чӣ сурат нагирифт, нашадиша намедонам. гоҳ-гоҳе давраҳои хизматашро ба фарзандонаш қисса мекунад ки дар Ҳавана гаштугузор озод буд, вале агар огоҳ мешуданд ки аз шӯравӣ ҳастӣ, ба дом меандохтанд. ман гуфтам чӣ нафаҳмидам ай гап. отел советико, чай советӣ гуфта. ин марди 83 сола шоҳиди ҷанги сард буд ки наздик буд ба як рӯёрӯии ҳастаӣ анҷомад. аз Фидел Кастро раҳбари вақти Куба соҳиби диплом шудааст, аммо дар ҳукумати Дарвоз онро гирифтанд ва дигар барнагардонданд. диплом навиштагӣ буд. ай Раул Кастро алоҳида буд диплом, ай Фидел Кастро алоҳида буд диплом, ай Малиновский алоҳида. ай ҳар кадом шуд диплом дошт. акнун аз соли 1966 дар Дарвоз ба сар мебарад. ҳоло даврони пирӣ меронад. дар ин макон барои 4 писараш хона сохтааст. акнун дар ин ҳавлии калону дар паҳлӯи фарзандон касе ояд рӯзҳои гузаштаашро ёд мекунад. гоҳе танҳо монад, ба ин кӯҳҳо мебарояд. маҳмудҷон раҳматзода, Озодӣ, деҳаи зиғари ноҳияи Дарвоз.